дар Маҷористон як шаҳрванди Тоҷикистон бо иттиҳоми кирдорҳои зархаридӣ боздошт ва ба ҳабси муваққатӣ маҳкум шуд. қирғизистон аз кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил талаб кард, ки техникаҳои низомиро аз марз дур баранд. акнун дарсҳо дар макотиби вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон зери дурбинҳои назоратӣ баргузор мешаванд. полша як маркази фароғатии сафорати Русияро дар наздикии Варшава баргардонида гирифт. додгоҳи шаҳри Будапешти Маҷористон як шаҳрванди Тоҷикистонро бо иттиҳоми кирдорҳои зархаридӣ боздошт ва ба ҳабси муваққатӣ ҳукм кардааст. таври хабаргузории Венгерии Ҳирадо иттилоъ додааст, бо талаби Тоҷикистон мард дар рӯйхати кофтукоби байналмилалии ҷиноӣ қарор доштааст. мақомоти интизомии Тоҷикистон ба он муттаҳам мекунад, ки ин мард моҳи апрели соли 2016 ҳамроҳи падараш ба шаҳри Истанбули Туркия рафта, сипас ба таври ғайриқонунӣ марзи Туркия бо Сурияро убур карда, ба сафи созмони террористии Давлати Исломӣ дар Сурия пайвастааст. дар он ҷо дар ҷиноятҳои ҷангӣ алайҳи нерӯҳои давлатии Сурия ширкат доштааст. дар Тоҷикистон ӯро то 12 соли зиндон таҳдид мекунад. ба иттилои манбаъ, дар ҷаласаи рӯзи панҷшанбе 3 ноябр додгоҳи Будапешт танҳо шартҳои истирдод ё ҳабси муваққатӣ барои истирдодро баррасӣ кард. ин мард аз додгоҳ хоҳиш кардааст, ки ӯро ба Тоҷикистон истирдод накунанд. аз марди боздоштшуда дар хабар ном бурда нашудааст. додгоҳ гуфтааст, ки агар мақомоти интизомии Тоҷикистон дархости қонунӣ барои истирдод то 13 декабр нафиристад, ҳабси муваққатӣ барои истирдоди ин мард бояд лағв карда шавад. шарти дигари истирдод ин аст, ки Тоҷикистон бояд далелҳои кофии айбдоркунӣ пешниҳод кунад ва кафолатҳои кофии ҳуқуқӣ фароҳам кунад, ки алайҳи айбдоршаванда ба истиснои ҷинояти дар амри ҳабс зикр шуда парвандаи ҷиноии дигар боз нахоҳад шуд. гуфтанист, тибқи иттилои расмӣ аз Тоҷикистон тақрибан 2000 нафар ба Сурияву Ироқ рафта ба сафи гурӯҳҳои тундраву террористӣ ба мисли Доиш пайвастаанд. аммо бино ба маълумоти ғайрирасмӣ зиёда аз 5000 нафар буданд. даҳҳо нафар аз мақомдорони баландрутба, донишҷӯёне, ки бо квотаи давлатӣ дар Русия ва дигар кишварҳои хориҷ таҳсил мекарданд, ва ҳамчунин чандин мансабдорони тоҷик ҳам ба сафи Доиш пайваста буданд. бисёре аз онҳо кушта ва қисме ҳам ба Тоҷикистон баргашта ба зиндон маҳкум ё авф шуданд. мақомот беш аз 220 зану кӯдакро аз Ироқу Сурия ба Тоҷикистон оварданд. қирғизистон аз кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил талаб кард, ки техникаҳои низомиро аз марз дур баранд. ба боварии ҷониби Қирғизистон чунин тадбир ба ҳифзи амнияти байналмилалӣ ва ҷилавгирӣ аз ҳама талошҳо барои ноором кардани субот кӯмак хоҳад кард. бинобар дар қаламрави кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил барои нигаҳдории техникаи вазнини ҳарбӣ дар наздикии марзҳо бояд маҳдудият ҷорӣ карда шавад. дабири шӯрои амнияти Қирғизистон Марат Имонқулов зимни нишасти 10 котибони шӯрои амнияти кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил дар Москав ин пешниҳодро ироа карда шарҳ додааст, ки сухан дар бораи танкҳо, тӯбхонаҳо ва мушакандозҳои чандгона меравад. илова бар ин, Имонқулов пешниҳод кардааст, ки табодули маълумоти фаврӣ байни сохторҳои дахлдор афзоиш бояд дода шавад. ҳамчунин ӯ пешниҳод кардааст, ки кишварҳои ҳамсарҳад дар бораи воҳидҳои нерӯҳои мусаллаҳ, ки дар наздикии марзҳо ҷойгиранд, ба якдигар бояд маълумоти бештар диҳанд. раиси шӯрои амнияти Қирғизистон инчунин таъкид кардааст, ки амнияти байналмилалӣ набояд ба ғурури таҷовузкоронаи касе вобаста бошад ва аз ин рӯ барои ноором сохтани вазъ муқобилияти самаранокро талаб мекунад. ин талаби Қирғизистон дар ҳолест, ки даҳҳо санаду далелҳо расонаӣ шуданд, ки мақомоти низомии Қирғизистон ба сарҳадаш бо Тоҷикистон техникаҳои зиёди низомӣ овардааст. хариди техникаҳои вазнин ва ҷойгир кардани онҳо дар минтақаҳои сарҳадиро худи мақомоти амниятии Қирғизистон зуд расонаӣ мекунад. акнун дарсҳо дар макотиби вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон зери дурбинҳои назоратӣ баргузор мешаванд. мақомот барои пурзур намудани чорабиниҳои тарбиявӣ миёни хонандагон дар муассисаҳои таҳсилотии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон камераҳои мушоҳидавӣ насб хоҳанд кард. раиси вилоят Алишер Мирзонабод ба раисони шаҳри Хоруғ, ноҳияҳо, мудирони шуъбаҳои маориф вобаста ба пурзур намудани чорабиниҳои тарбиявӣ дар муассисаҳои таҳсилоти ҳамагонӣ, пешбурди корҳои тарғиботию ташвиқотӣ, пешниҳоди рӯйхати хонандагони душвортарбия
аз оилаҳои носолим дастуру супоришҳои қатъӣ додааст. ҳамзамон раиси вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ба сардори раёсати маорифи вилоят барои насби камераҳои мушоҳидавӣ дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ супориш додааст. гуфта мешавад, давоми 9 моҳи соли равон 6 ҷиноят аз тарафи ноболиғон ба қайд гирифта шуда, дар асоси моддаи 90 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ нисбати 312 нафар волидон ба маблағи беш аз 30 000 сомонӣ ҷарима татбиқ гардид. истироҳатгоҳ дар деҳаи Скубянкаи наздикии Варшава, ки аз ҷониби кормандони сафорати Русия истифода мешуд, Лаҳистон баргардонда гирифт. Михал Гзовский, намояндаи хоҷагии ҷангали давлатӣ, рӯзи панҷшанбеи 3 ноябр дар Твиттер гуфт, қаламрави он комилан хароб шудааст. Гзовский гуфт, истироҳатгоҳе ки сафорати Русия ба иҷора гирифта буд, баъди оғози ҷанг дар Украина мо бо онҳо шартномаро қатъ кардем. истироҳатгоҳ тамоман хароб шудааст. русҳо ҳама чизро хароб карданд. ҳатто симҳои электрикӣ аз девор канда шуданд. муовини вазири иқлим ва муҳити зисти Лаҳистон Эдвард Сиарка дар нишасти матбуотӣ дар Скубянка гуфтааст, ки ҷониби Лаҳистон тасмим гирифтааст созишномаи иҷораи заминро бо русҳо ба далели напардохтани иҷорапулӣ дар ҳаҷми 12 000 злоти дар як моҳ, тақрибан $2500 ба таври якҷониба лағв кунад. ба гуфтаи Эдвард Сиарка, бо вуҷуди зангҳои чандин карата, сафорати Русия биноро холӣ накардааст. аз ин рӯ ҷониби Лаҳистон раванди тасарруфи амволро оғоз кардааст. дар ҳамин ҳол сафири Русия дар Лаҳистон Сергей Андреев ба хабаргузории РИА Новости гуфта, ки маркази фароғатӣ корношоям аст ва аз аввали сол ба ин сӯ аз ҷониби дипломатҳои рус истифода нашудааст. ва ҳамчунин таъид кард, ки Русия пули иҷораи ин биноро намепардозад, зеро Варшава ҳисобҳои сафоратро масдуд кардааст. гуфта мешавад, ҳудуде ки сафорати Русия аз солҳои 1980 ба иҷора гирифта буд, тақрибан 6 гектарро ташкил медиҳад, ки 2 меҳмонхона, 2 вилла ва 8 коттеҷро дар бар мегирад.